Ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созаи хубен. Италиянкои новинка омадаи бо нархҳои дастрас 3 метрш 180 сомони. Грандиозни аксия дар италиянкои селсангак духтарако. Гулои зинда дора, материал да качестваш да гап нест. Сангошам Сваровски якум сорт оригинал качество бомба подписчикои азиз. Их шурбат духтаро. На ранги зард бо гулои кабут. Вообще необычный бат. Духтарако. Касе да доставка дар кораи рақаму дар экран метавонед дар омада заказ кунед. Доставка ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон ҳаст духтарако. Бибинед иқа хушрӯйчаам духтаро. Ҳама гулои зиндай. Бовар кунед ба танаdozi дига ҳоҷат ба розахарӣ нест. Гулои зинда да талаб мегарди. Иро бинед духтарако. Ҳама цветош хушрӯй. Гул омадаи фаслони баъд. Новинкаи духтаро 7 апрел буромадаги срокшам бугум. Майрампли нест. Майрампли нест ин духтарако. Аҷоибот фасоне на бардови. Дӯстдорони ранги бардови мисли ман давон биен сурх бардовиро ман нағз мебинам духтаро. И хушрӯги бинен охи духтаро. Ранги закадид. Ина бинен духтарако хушрӯ. Сер сангака. Пушташон дам санг назада ягон ҷо кирташон бесанг намона. Яхе жалат мекунад ко. Хаб бесанг омад охи мардум мурда рафтаиста. Дига бадам киртатон пушту рӯ санг дошта боша. Апат созай биё. Фиолетови ша биё ҷон. Их шурча бине фиолетови зурая тёмни фиолетови ва гулои сурхи садбарги зиндаи необычный бадаш духтаро. Бад ранги зард дора бо духтаро. Малина май ҳамиай? Парташон хай. Тамом вайша биё. Ина. Хоҳиш мекунам сурат напурсен. Сурат надорем. Намепартоем. Вақт надорем. Фақат WhatsApp-да скриншотка дарои кунем. Тамом. Як кабути электрики дига дуюм бора нишон додистем.